воҳ и кияй? ин падарам. Отак? Ҳа. воҳ и одами безеб кияй? Ҳа, рост мегӯӣ. ин ҳамсояи пешинамон. ҳамсоятонай? мада маъқул нашид безеб. воҳ и кӯдаки безеба кияй? Ин хурдсолагиҳои ман. мебахшӣ, ин давраи кӯдакитай? Ҳа. воҳ ини ду кӯдаки хушрӯа кияй? ин ҷиянчаҳои ман. монанд туда монанд. воҳ ини кампирак кияй? ман мегум ту чӣ даи хушрӯӣ. ту ҳами тариф момад рафтагӣ будаӣ. барои ҳами гузаштагиҳо устодо мегӯянд ки момаша бигию навераша чӣ хели? Момаша бибию навераша бигӣ. беҳуда намегани гапора. Рост мегӯӣ? рост. ман дигар хел фаҳмидагиам. чӣ хели? ба ман фаҳмонданд ки модарашро бину духтарашро гир. касе туро дурӯғ гуфта, шайтонӣ кадай. воҳ ё кияни ту хушрӯ омадиане ҳамаш? Инҳо хешҳои ман дар зодрӯзи ман ҷамъ шуда буданд. воҳ ани ёш ҳайвони бад омадиане. Кани ҳайвон? Инҳо дугонаҳои ман. охи сурат хушрӯ омадианд дугонаҳо. хушрӯ омадианд. азиза рости гапа бугум. азиза ҳамаш хушрӯ омадиану. некем дурӯшонда ту бо хушрӯтар худат омадаӣ. раҳмат ҷаҳонгир. ту ин қадар бачаи нағз будаи ман дарав нафаҳмидам. раҳмат. яна ту дакиҷи матрасе рӯчит кофтестам чӣ мекои ти ҷахта партофти бародарам суратҳоро тамошо кунем тамошо мекунам ба ти дар нақл мекунам бахилид намондида мегӯям лишния да байни мо чӣ мекои зиёдӣ охи говорай хони аҳром буроре майли мерам. чӣ кор кардест шумо сурат тамошо доред? ин сағира худаш чӣ балои дора? ку биё суратҳоро тамошо кунем мора мода мемохӣ биё дадани ёкиям ин рӯпӯшаш. картинка кани ин мардаки безеб кияй? аяфтиш ҳамсоятонай чи одами гандай? ин падари ман. и падартай? чӣ хали вай хали не одами нағз будай? не одами бадам набудай? во и кампир ита хушрӯ аматра гуфтум ту ки дарафтагӣ ита хушрӯӣ момаи отатайда охи очаи отатае очаи отатай барои ҳамун қати ита хушрӯӣ момаи падаритая? Не ин биби падарим не. аёдам буромадае охи момаи очагитай барои ҳами охи копияи хичаира биохи ҳама бина мефаҳмам очагитая? Не ин модариамам нест. чихе на падарӣ на модарӣ ба кия ягане кампир хичадаи ҷамондай? инро ман намешиносам. инҷо сурати тағои ман аст. ин асосии мардакай? ин бошад кадом роҳгузар? ин роҳгузарай мегум барои чӣ рӯши қачот канай омадай? хай рафтем. ҳопа ана иду фариштача кия ита хушрӯани айрушон нур мебора ё кия ҷиянотам? Не ин бачаҳои ҳамсоямон. ҳамин хел бетарбия ки ба ман писанд нестанд. чихе айрушон нур ё рост мегӣ безебакам ман саросема шидам ё намедонам ин рӯз мара афтоб зада. мембари гапои хута бугӯе гапои мара ҳамаша азёд кадай. ҳопа ана и чӣ хели суратай ман нафаҳмидам. и сурати писяги гарилай чияи? не ин сурати тағои ман. инро селфи мегӯянд. ин тар тамошо кун. ман мегум чида фукуши қадар и худаш хича сурат гирифта. мо ин суратҳоро дар қишлоқ суратҳои фукӣ
نه تاغون فرزند ندارد بای کیا ایده تا خوشروچا دا باروش وای دو سگ دارد در خونش دا بای دو سگ صورت گرفته برایم که خوشرو اومده خای مالی انا تمام اولی به فودردانی کیا اینایی تا خوشرو اومده که اون نمیره من ندیدم این آخیرش مقوش ایشمون نسته شما نبوشین خای ما رفت مگنه ای بیمه برم که ای همه را شرمنده کده خای مایلی آگانه نه ایلش من حوزی صورتهایم را جا بجا کنم میایم چیزه گفتی؟ ما شنویدم تو گفتی تو در حقیقت بچه های ناز بودی ما در اون نفهمیدم گفتی چی گفتی؟ نه من این چیز نگفتم نه خای مالی ای عزیزم میدونی چینه کم در همین صورتو ای همه دا فاسون کو خود دومدگی باور کردنگی حیوانی چی؟ اوخی حیوان نه خری بدی اوخی چی؟ تو مرا خر گفته استدایی؟ او وای خرم نبو چخه بگم؟ بهتر از هیچ چیز نگو مایلش خب مایل بیو با اومه گفتی میمردی اوخی؟